азиз ина баҳорам омадеса худохоҳад ҳама айпай ҳами сохтумон сар кардеса якташ фундамент рехтеса якташ шкатурка якташ бомша маҳкам кардеса якташ бошад ина барои хоҷатхона барои кухнёш мақсад адина мекунад колодец мекунад ҳозир дӯстон азиз колодец бисёр ҷода мо дашиста мо дар ноҳияи ҷаводи маҳаллӣ қарор дорем дӯстон азиз ай соҳиби ҳамин хона мепурсем ку ҳозир ҳамин устод чанд рӯза рехта рафтан ҳаминака устод дина омадан сар кардан хока канда партан имрӯз омадан аппарат доран специальный аппарат симкашон қалте аппарат имрӯз то обед ина тиёр кардан ду рӯзда кор ҳал чиқидиш чанд метр ака чиқидиш 5 метр 5 метр мақсад и ам хеле оҳан дора рехта ососа буромада мегирам як метр як 20 рехта баланд омадан мегирам фаҳмо ғавсиш ба хӯм 10 сантиметр ай зиёдтай 10 та где-то 10 та да шумо дия савол агар ҳами колодец мона мақсад ки рехта бубура шумо да выгодна ёки вай колодеса бихарем биёрем вай выгодна не колодеса мо ҳисоб кем колодес қимат меғалтам мо қинай корш мақсад қинтар камтара техника надорем мо и ба ҳисоби ки бепул меша канданаш яъне ки чиқид кандаш бепул меғалта ҳами колодеса мети 4 колодес масалан мерава 5 кило пули амура мети уже подключ ё кришкашани кати обши даҳум меғалта да фаҳмо пулиш масалан даҳум пул меғалта да колодеса уже тайёр подключ нигоҳ кунед сона азиз ай соҳиби ҳамун усто пурсидем мақсад 1 метрш қати канданаш 400 сомонӣ рехта тайёр карда метиҳад материалаш яъне ки ай соҳиби хона мешавад шебенша оварда мета симентша арматур монда меша арматурша ва дар инҷа ина болои хоҷатхонадам хеле колодесам кришкашам рехта метиҳад як кришкаш рехташ 100 сомон мутазон азиз расвор шахшон тайёр мекунам як рӯза мереза мераванд сон азиз хулас территорияи ин устоҳо хизматрасониш чапаев ноҳияи дӯсти ҷиникол тошуробод гилистон вараштобод то ноҳияи ҷайҳон қимсангира хизматрасонии худашон мерасонад яъне ки мо дар вилояти хатлон дар калхозобод қарор дорем сона азиз рақамҳоша дар зери навор мемонем барои шумо колодес ёки ҳавз кандане бошад марҳамат рақамҳода занг мезанед ана и ҳозир барои хоҷатхона бошад 400 сомон 1 метрша рехта кофта метиҳад агар барои ҳавз бошад 450 сомон 1 метр сона азиз барои ҳавз акун бо шкатурка мекунанд хулас бо кор дорад хулас ҳамхеле агар хизматрасони дар кор бошад рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат кунед то 8 метр чиқирира мекунад хулас ҳамхел слив рехта ососа буромада рафта мегирад рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат кунед хулас сохтумон ҳама ҷо сар шидаги сона азиз бемалол занг зада муроҷиат кунед агар метражи шумо бисёртар бошад аз номи канали калхозобод суҳбат кардем барои шумо боз ягон сум тавхид дода мешавад дӯстон азиз фикрҳои шумо чӣ хел аст мақсад ки барои шумо колодес мондан выгодна аст ёки хеле ҳамин колодеса рехта слив буровардан хуб аст акун мо ягон маҳсулотро бад кардане нестем фикрҳои шумо чӣ хел аст бемалол фикротон дар комментария нависед дӯстон азиз боз як чизро фаромӯш накунед вақте ки ҳамин бардора заказ мекунед шумо ҳамун колодеса рехташ хеле оҳан дорад ҳамун оҳанша куҷо бурдан дар кор бошад мисол чапаевай ист қимсангира вараштобод куҷо бурдан дар кор бошад хулас ҳамун такси пулуш яъне ки договорной мешавад мисол дуртар бошад 50 мешавад мисол як тарафша соҳиби хона месупорад як тарафша ҳамин устоо худашон ба гардонашон мегирад яъне ки матруқати ҳамун оҳанша мебарад ҳамеша фаромӯш накунед дӯстон азиз